شب 22 به 23 январи соли 2023 масҷиди воқеъ дар кӯчаи Абдуллои Зикирии шаҳри Ваҳдат ба коми оташ рафт. Ба гуфтаи шоҳидон, сӯхтор тақрибан соати 2 шаб аз дарвозаи масҷид оғоз ёфта, хеле зуд тамоми биноро фаро гирифт. дар сӯхтори масҷиди шаҳри Ваҳдат касе осеб надидааст, вале мардум инак 2 рӯз боз ба тоза кардани оқибатҳои сӯхтор машғуланд. масҷиди воқеъ дар кӯчаи Абдуллои Зикирии шаҳри Ваҳдат барои 1000 намозгузор сохта шуда, яке аз бузургтарин масҷидҳо дар минтақа ба шумор мерафт. ин масҷид соли 2013 босозӣ шуда буд. сокинон мегӯянд фарзияи маъмулии расиши кӯтоҳи ноқило ҳамчун сабаби сӯхтор дар ин масҷид шояд кор наояд, чунки чанд рӯз боз бо вуҷуди идомаи сардиҳо нирӯи барқро дар аксари манотиқи Тоҷикистон шабона аз соати 22 то 5 субҳ хомӯш мекунанд. Тоҷикистон инак 2 ҳафта боз бо сардиҳои барои дасти кам 15 соли охири бесобиқа рӯбарӯ шудааст. дар ин рӯзҳои сард аз Тоҷикистон қариб ҳар рӯз дар бораи сӯхтор дар хонаҳои мардум ва иншооти дигар, аз ҷумла дар масҷидҳо, хабарҳо ба даст мерасанд. танҳо дар як ҳафтаи охир дасти кам 2 масҷид дар Тоҷикистон ба коми оташ рафтанд. ҳафтаи гузашта масҷиди панҷвақтаи деҳаи Чаманистон дар ҷамоати Сомон дар канори шаҳри Ҳисор дучори сӯхтор шуда буд. гуфта мешуд, ки сӯхтор дар масҷид аз фарши гарми он сар задааст.